Ночью вот под дождем он там, в подъезде. Вот здесь. И то жители жалуются. Писайте, какайте. Не плачь. Мы же бомжи, люди же. Я тем более еще беременна. Пусть поможет. Ночь, ночь, дождь идет, а я с ним на улице под дождем. Это не каждому понять. Айн дар соли 2013 дар тамоми қабулгоҳи тақсимоти оворагардан ва гадоёне ки дар тобеияти вазорати корҳои дохилӣ ҳастанд, ҳамагӣ ҷамъ 17516 нафар шахсони оворагард гадоён оварда шуда, аз ин миқдор 864 нафараш дар қабулгоҳ нигоҳ дошта шудаанд. Фармони вазири корҳои дохилӣ аст, махсус фармон аст, ки дар фасли зимистон шахсоне ки бо оворагардии гадоӣ машғул ҳастанд, рейдҳои муштарак ташкил мекунанд аз тарафи кормандони ҳам мақомоти корҳои дохилӣ, ҳам кормандони бахшҳои махсус, ки тамоми махлуқоти қудратӣ вобаста шуданд. Шаҳрвандоне ки ҷои зисти доимӣ надоранд, дар кӯча бо оворагардӣ машғул ҳастанд, ҳамонро дастрас карда дар ин қабулгоҳ нигоҳ медорем. Дар ин ҷо ба онҳо се вақт хӯроки гарм, ҷои хоб ба қадри имкон таъмин карда мешавад. Як ҷо ҳаст, чи аму одамо бехона бедара, инҷа як спецприёмник номшай, аму хай дамуҷа места одамо зиндагӣ мекунад дамуҷа да хай ами начальник, замначальник ёрдам мекунад ами одамора бехона бедара, либос метяк, мепшонак, мехронан. Спецприемник, вот этот спецприемник, извините, пожалуйста, они нас мучают, конкретно мучают. Вот я что собираю, вот тоже сфотографируем. Месяц держат, да? Там ничем не кормят. Вот она у меня беременная жена. Вот так. Ино дар кӯча мегарданд, ино ҳуҷҷат надоштанд. Сол омаданд, қатъи мо алоқа карданд, ки хай мо ҳами хеле хел мо мана ба ҷои хуб таъмин кардем, инора маош метем. Ҷои хуб 600% мисол вай доранд, маошшона мегиранд. Аз даруни шахтҳо хоб мекарданд, аз шахтҳо гирифтем инора, мисол роҳбарӣ кардем, камтар мисол дастгиришон кардем. Пурӣ дорем, шерӣ дорем, ҳама вақт ҷои хоб аст, ҳама вақт ҳаст, шикамон сера, ҳеҷ вақт хафа нестем. Ҳами куҷое бошам, ному управления, мо ҳам вақт мехӯронам, мепӯшонам, ҷои хобмон дора, ҳама тараф ҳастем. Мо шикамон сера, ягон кас хафа нестем. Мо ҳами тоҷикистони хумон, раҳмат ба ҳами тоҷикистони хумон, ки пури сери ҳама тараф ҳастем. Притом, ҳама мо ягон вақт гишна ташна нестем. Чикор мекунем? Ҷамъ карда намешавад. Алина, сейчас пойдем, а теперь возьму. Подожди, открывай, возьмем все. Мо ҳам раис ҳама вақт хизматем. Агар динами қалдирем ҷои кора, чашмон ларз.